аз тақдимоти раҳим продакшн рӯзҳои наздик клипи нави ҳунарманди хушсадо фирӯзи холмурод бо номи ғарибӣ. очам ба умед бачамия ай ғарибӣ эй оча биё аҳволи бача табубин 10 сол мешава боре нарафтай хабарум аз дурии ман бемори қалбай падарум ин кори кардаи дӯстам аз хотирам кур намеша мекунам акнун гадоӣ аз ватанам дур намешам ба наздикӣ аз тамоми дуконҳои фитафрӯшӣ дастрас намоед. Телефон барои тамос 936 92 92